ассалому алайкум бонувони азиз. Агар манро мегуфтанд ки баъди 2 сол 3 сол ту миллионер зани тоҷик мешавӣ, ман бовар намекардам. бо компанияи Faberlic меган ҳама орзуҳо бароварда мешавад. бале, ин рост аст. ман духтари деҳотӣ аз ин корҳо тамоман қафо будам. дар шаби хобам намедидам ки чунин кори беҳтарин ҳаст ва вуҷуд дорад. 2 сол пеш дар компанияи Faberlic ман корро оғоз кардам. бо забони русӣ сухан ронда наметавонистам. хонда ва нависта наметавонистам. не ки дар ин компания бонуфус ман тонистам ки як зани миллионер ва муваффақ шавам. чизое ки шумо дар навор мебинед соҳиби ҳамин чизо шуда. тавоноие ки ҳар як кадоми шумо доред мумкин дигарон надошта бошанд. барои ҳамин занои тоҷик ба худ боварӣ карда дар васиятман нависед, дар компанияи Faberlic регистратсия шавед. мумкин шумо низ яке аз миллионерзани тоҷик шавед. салому алейкум духтарако, созед нағзани саломати хубай пеши Гулноза омадем. нигоҳ куненам қанавинко овардай бори Дубай инами ҳамира ҳози ҳама кофтестай. биёен духтаро аз ами бо чанд тарасветкаш астай. бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза 118 магазин ради магазинои шишагӣ. ассалом нав омаде на навай Дубай омадаган дара боршак шуда намҷа. ман гуфтам якм шумо да киртои навинкара нишонтим. духтаракое ки туй рафтанен ягон ҷо рафтанен биёен ҳатман ина борои фасон борои хушрӯви Дубаи Гулноза омад. якм аям навинко сар кунем. ира бинен духтаро ҳамқа хушра бисёриё пурсида будан марамад ина навинка беҳад фасон расветко размеро ҳастай. нархша чанд каден? 1600 сомон. ира то 2000 ам мефурӯшанд медонен духтарако аллакай хичон медонанд. ина 1600 сомон. биёен и кора бинен чи хе кори хушрӯвай берунги дига хелаянд асташ. и бо дига хебудай диден духтаро иш бо навинка. ина расветкоша бинен 1600 сомон. бо ай пеш биёен. касе ки омада наметавонад духтаро нависен хичон дарав даставкатон мекунанд. сиёша фасониша диден духтаро я бор сиёша ай пеш нишонтем. сиёҳша бинен духтарако и сангвораи ира бинен охе чихе фасонай бархаташ боша алманал тоза якм сор тамошо бино марамад метавонен омада ай пеш бохтон тамошо кунен. иҷада ҳама ями навинкош нигоҳ кунен. инами рӯз омад. и чанд сомон? анаи модело боша 1500 сомон. иёшам ҳамаш бори нав. анаишам гули навинкае духтаро 1500. ина 1500 сомон. қафашам як бор нишонтен. мана пушчам ҳамахе украшения дорад духтаро. остиношкати на размеро ҳастай тоза бархти тоза касе киртай фасон гирифтани буд. биёен ина Гулноза киртаакои аҷоиботтон овардагиай. як бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон аиҷа тарафи Пажарка якм дарвоза 118 магазин ради магазинои шишагӣ. ёш чанд сомон? ана 1,5 диден духтарако арзон куне наген илтимос арзон намешайне ё 1,5 ира 1800 ам мефурӯхтана. ҳозир ина нигоҳ кунен шумо да нархи беҳтарин кати Гулноза пешниҳод кадестай. мана нигоҳ кунен пешам ҳамаш санг дора қафошам ҳамахе украшения дора. нархаш 1500 сомон нами модело. беҳтарин нархҳо кати додестай духтаро бо биёен гарден бинен хитон як бор ҳамин навинкора. тоза Дубай ҳам бархташ ҳам сангош. инаям 1,5 инаи моделшам ҳаста 1,5 сомон. иҷада бо дига намудоям ҳаст духтарако нишон метем ба ҳазур тамошо кунен. иша бинен иям бори навай ҳамин рӯз омад. нигоҳ кунен фасониша. и чанд сомай? пуштчам диден 1500 сомон. королевский бархти оригинал алманал. ана духтаро инчунин ҳастай. инаи цвето инаи моделакора диден қисми болора чихе хушрӯвай ҳамин фасон ҳама цветш будай диден. ё чанд сомон? аҳа анаи узорам узори навинкай нигоҳ кунен. ина ино 1600 сомон. манаи 1500 сомон. ина узори навинка 1500 сомон. ҳам остинакаш як бор ай пеш ман сангчоша нишонтим. бинен духтарако диден ҳамаш сангои оригинал марамад кори дастӣ беҳад хушрӯ. ина ёш чанд сомай?
аҳа инами дутта диден 1600 сомон дигарош бошад 1500 сомон иноя мана мо 1800 сомон яй дихтаро ки 1500 кадаган инай қисма бинед ина духтаро каседа ки стил нарасида буду хоҳиш карда будед омадагӣ ҳастай нархиш чанд сомай 1500 сомон ина омадагӣ ай баъзур омада тамошо кунем пушен бинен духтаро баъд метонен ки харидорӣ кунен хулас иҷада королевский бархтои фасон бисёр ай омада як маротиба тамошо карда нарх наво карда харидорӣ кунен ана новинка духтаро ҳам кирташ омадай ҳам болопушуш омадай анами модели дубая дар магазини гулноза духтаро нигоҳ кунен чихи хушрӯ кирташ ҳози маникендам нишон метем нарх чанд сомай кирташа 1200 сомон ина маникенда ҳастай духтаро хушрӯгиша диден тоза дубаяй арманский шолку балх комбинированияй мана балхои тоза ира бинен хушрӯги ира бинен духтаро танада бинен чихи хушрӯ меиста 1200 сомонай кирташ ана аввайш боша болопушуш боша чанд сомай болопушуш 1000 сомон ина болопушуш худаш пушдагиай бинен духтаро чихи хушрӯча меиста хулас беҳад фасон кирташ ду тарафуш бантик дора нигоҳ кунен бант дора ана абаяшам хепримоя яке хушрӯай абаяша бинен чихи зебандаи танада фасон меиста 1000 сомон абаяш кирташ боша нархиш 1200 сомон мана биёен бо айпеш бинен духтаро новинкои фасон бисёр омадагиай инчунин ҳаст аз анаи модело ё чанд сомай аксия рафтестай духтаро ина 750 сомон кардан анаи намуд киртора ёям вақте омада будан даятон боша 900 сом буд 1000 сом буд ҳозир бошад бисёр ки омад 750 сомон шуд духтарако аз ина моделако бисёрай ина ҷои гулнозара касе намедона бозори корвон биёен духтаро тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин ҳариади магазинои шишагӣ мана моделакои фасон шуморо интизора инамхе киртаакои хушрӯви дубай касоне ки мехостанд моли дубай ҳатман омада тамошо кунен ана омад халатҳои дубай духтарако марҳамат каседа дар корай адидас мана бинен иш дига оригинал дубай тоза ҳами вайш кӯз накаш ҳамаш кори дастиай духтаро ози нишонтон битим бинен да ина кори дастӣ ҳамаш марҳамат каседа дар корай духтаро нархшон 1000 сомон дар магазини гулноза хеле болопушо чанд намуд омадагиай хушрӯ фасон ина и цвет савзшам бидай ина 1000 сомон размерош ҳаст материалш беҳад хушрӯй ҳеҷ чӣ намешава духтаракое ки бори дубай гирифтанӣ будан инамхе новинкои фасон гирифтанӣ будан биёен ина гулноза ҳам киртои хушрӯтон овардай ҳам халатҳои фасон хулас ҳамаи чӣ овардагиай ана бадинед войко ду тарафаи оригинал дубай и чанд пулай 1000 сомон ду тарафои дубай духтарако мана алманал и тарафша мепушимеш и намеша и одностарон нешай духтаро мана марҳамат бинен каседа дар корай 1000 сомон бо арзон мешава ира нигоҳ кунен охи ина ванклифт мепурсанд бисёр ванклифтои хушрӯ овардай тобистонаша буд ина модели вайша овардай тирамоҳӣ зимистонӣ баъд баҳорӣ беҳад хушрӯ балхда омадай нархиш чанд сомай 1000 сомон ина ванклифтои оригинал духтарако ягон ҷо тӯй рафтанен ҷашнҳои хурсандӣ рафтанен ҳатман пеши гулноза биёен киртай ба дил то намеёбен аиҷа киртои фасон киртои хушрӯ худтон медонен ки дилноза худаш бор мезана борои хичай дасти аввалай биёен бо бинен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин чизеро ки намефаҳмед духтаро бо нависен мефаҳмонандтона аксияҳои гулноза ҳозирам давом дора ина ё 300 сомияна болопушои хушрӯви дубая 300 сомон кардагиян каседа дар корай духтарако метавонед ки нависеншона даррав доставкатон кунанд ё ки хитон омада айпеш тамошо кунед мана 300 сомон диден 600 сомон будан ҳозир 300 сомон шудагиян фасони бадан духтаро модел бисёрай
اینا دخترها شرفای دبی کاری دستی دار بسیاری پرسیده بودن. مرامد اینا در مغازین گلنوزه هم نمودش آمده چند رسوتکای با نرخشان یا تمام شدگی بوده. اینا با آمدگی سپید کنین دخترها. اینا میام مش کاری دستی 200 چند 250 سومون اینا موچای 220 سومون باشه اینا مودش. از اینا رسوتکاش هست دخترها. مرامد همش نمی مالی دبی کاری دستی. رسوتکاش ببینین چه رسوتکای خوش رو داره. نویسنشونه با معلومات بیشتر از خودشون پیدا کنین. اینجا در این چنین هست. اینا شرفا یورم پرسیده بودن. اینا هست دخترها. بیاین رسوتکاش هست. سب بوکاک بعد شرفای امبره اوتن کوچم بود. یا 150 شدگن و امبره را بسیار میپرسند دخترها. این امبره های اورجینال دبی دو تا مونده چند سمه 250 سومون. این امبره ها شدم تمام شده. سپید کنند دخترها. بیاین همه برای گلنوزه هست ونالیچی هم رزمیرو هم رسوتکو. انا کرتور اورجینال ها میپرسند. اینا بیاین گلنوزه داره اورجینال شه. نرخش چنده گلنوز؟ 1100 سومون. تو زاش علاقه چند برشی دوردستیان منه برخ چم منه خشرو عجایب فسان 1100 سومون. اینا رسوتکوهاش بازاری کاروان بیاین دخترها. طرف پژارکا یکم دروازه ریادی مغازین شگی 118 مغازین بهترین مدلش مرا انتظار دخترها. نگاه کنین آخه رسوتکو را بینین. این فسونا را بینین همش 1100 سومونی. کدام میشه گیرین 1100 سومون. این سرش بینین. سرش هم خشروه. سویتش فسون رزمیره توش هست دخترها. این مدل بیاین کسی گرفتنی اومده پیش تماشا کنین.